ба муносибати 26-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода иншоотҳои гуногуни ҷашнӣ мавриди истифода қарор мегиранд. ба ин муносибат сокинони деҳаҳои Зиёраттут, Боғи Ирам ва деҳаи Санқалаи ҷамоати деҳоти Навбод як пули мошингузарро сохта ба истифода доданд. дар маросими ифтитоҳи пули деҳа муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Азим Иброҳим ва раиси шаҳри Турсунзода Сиҷоуддин Саломзода иштирок ба суханронӣ намуданд. ҳамаи мо шумо шоҳид ҳастем ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама рӯза мардуми Тоҷикистон аз пайи созандагӣ ҳастанд, корҳои нек анҷом дода истоданд. шумо медонед ки пешвои миллат ҳам вақт дар талоши беҳбуд гардонидани рӯзгори мардум ҳастанд. қобили тазаккур аст ки копруки мазкур дар натиҷаи заҳмати мардуми чордеҳаи ҷамоати деҳоти Навбод ва кӯмаки соҳибкорони маҳаллӣ сохта шуд. ин пул 80 метр дарозӣ дошта, паҳноияш ба 3 метр баробар аст. иқтидори борбардории копрук то 5 тонна муқаррар шудааст. роҳбарияти шаҳр дар якҷоягӣ бо муовини якуми сарвазир дар маросими ифтитоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 деҳоти Работ иштирок кард. меҳмононро шогирдони мактаби мазкур пешвоз гирифтанд. бояд гуфт ки сохтмони ин талимгоҳ моҳи июли соли 2015 оғоз шуда буд. дар сохта ба истифода додани бинои мактаб саҳми соҳибкори маҳаллӣ Ҷурабек Муҳибов ва сокинони деҳоти Работ бориз аст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 аз 2 ошона иборат буда дорои 16 синфхона ва 4 утоқи корӣ мебошад. таълимгоҳ бо сифати баланд сохта шуда ба талаботи ҳозиразамон мувофиқ аст. мо ин сол соҳиби чунин муассисаи зебо ва замонавӣ гаштем ва ваъда медиҳем ки бо баҳои хубу аъло мехонем. акнун аз ҳамаи шумо падару модарон хонандагон хоҳиш карда мешавад ки тамоми он қоидаҳое ки дар мактаб ҷорӣ ҳаст риоя кунед, чунки таъмир ва харидории тамоми таҷҳизотҳо аллакай ба зиммаи падару модарон вогузор карда мешавад. инам меҳнат кардагӣ соҳибкор имрӯз бо ду дасти адаб дар ҳузури муҳтарам муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон барои истифода ба шумо месупорад ва хоҳиш доштам ки дар сатҳи баланд 10 солаҳо ба ин мактаб мо хонандагон омода кунем ва ҳатман таъмирталаб бояд набошад. хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 шаҳри Турсунзода мебошем. имрӯз хеле миннат хушҳолем ки чунин бинои зебову замонавӣ ба мо муяссар гашт. раиси шаҳр ва муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон нафаронеро ки дар сохта ба истифода додани таълимгоҳ саҳм доранд қадрдонӣ карданд. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотии хабар.